Так, портер навбати вагон 2014 сиарди 130 сиарди 130 инам 120,000 густам бо савдо мешавад. Хуб рафтим салом ба. ха хуб мана боя гуфтан ки бо 3000 аз он кунтон гуфтан, яъне ки 120,000 не 117,000 хай оз боя маълумот такрор мекунем, баъд мефаҳмем. То рафтим намудои ин вайме рангаш ранг дигми рангаш адойме тамом қабул. Намудои обшивки до электропакет центр замоко переключатель боковинко ҳаст. Намудои салон, намудои сидени, спальни кашай, борташкоита, потолоко тоза. Потолок тоза. Намудои руль, агар ин пробег гаша бенимага, скорость 147,000 нишон додааст. Ин приборо кондитсионер, обогрев, подогрев, хай. Скорость механик шештаи. Mana ini намудои бирка протекторои балонои пеш ҳаст. хай ҳозир маълумотро обновид кунем, яъне ки гуфтан ки 6 та балон нав беғайра 2 та запаска ҳамихела. ман протектори балонаш ҳайго мегӯям ин балоно ҳамаш напанав. хай ҳозир худаш маълум рахоша яшикчош ҳаст. Дополнительная сетка. Сетка барои чӣ буд? Хай барои боро. Намудои мошин мана азён. Балоно худаш маълум, анҷа рахои ранги навашам ҳаст. Худаш наз ранг шудаги. Хай ҳозир рафтим салон бобояба. Намудои обшивки тарафи пассажирка, торпедаш тоза, сидени чихели ки гуфтим тоза, намудои спальник, потолокошам тоза. Ҳозир бояба маълумотро такрор мекунем. Гуфтанҷа сони оини сиёҳ шумо мекунитон баъд аз харидорӣ кардан. Соҳибашон мегӯяд ки бо масъалаи ҳуҷҷатҳо ҳамаи сатҳои солона шудагӣ, сервис шудагӣ барои ҳуҷҷат шудагӣ. Хай бояба маълумот такрор кунем. вагон 2014 сиарди 130 117,000 гусян бо савдо мешавад. маълумоти пурра дар сомони Kifoya.tj